ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар назди моси Султони Кабир қарор дорем. аз ин тараф колхози Россия ва моси 46 микрорайон мешавад. дар инҷо бошад моси Султони Кабир ва рост ро ба сӯи текстил. дӯстони азиз, хонаи имрӯзаамон дар ман ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. дӯстони азиз, маҷмаи истиқоматӣ аз 4 бино иборат аст. хонаи имрӯзаамон дар чорумгии бино ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, сохтмон идома дорад. якуму дуюм ошинаи фасадша қариб ки тамом кардан, ба наздики фасади худи биноро сар мекунем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 89 метри квадрати мебошад. масоҳаташ бениҳоят калон аст. аз рӯи нақша ду хонага мебошад. дар 12 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, коридор аст. коридори бениҳоят калон. дар инҷо ҳоҷатхона, ҳамом, инҷо бошад хол дӯстони азиз, ҳамчун ҷои мештагӣ ва дар инҷо бошад ошхона, якум ва дуюм ҳуҷра. ҳоҷатхона, ҳамом, чӣ хеле ки мебинед, тамоми хона бо ғишти пухта сохта шудааст. ин ошхона мебошад. масоҳати ошхона калон аст. ва дӯстони азиз, дар назди бино мактаб аст. ман ҳамин мактаб мебошад. дар инҷо цехи дузандагӣ ва худи маҷмаи истиқоматия якум дуюм ошонаш маркази тиб мешавад. дӯстони азиз, дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, аз ҷумла мактаб, дар назди бино садик, бозори Султони Кабир. худи моси Султони Кабир дар назди бино ҳаст. бино худаш дар назди роҳи калон. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо балкон. ва ин дуюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷра дута тиреза дорад. дӯстони азиз, ман ҳамин моси Султони Кабир мебошад. минтақаи хуб аст тамошобинони гиромӣ. худо хоҳад то 2025 сола то дарвозаи ноҳияи Рӯдакия бениҳоят як роҳи зебову калон мешавад. эстакаду вуқатӣ бениҳоят як макони хуб аст. нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ $480 мебошад. дӯстони азиз, дар умум $42720 мешавад. боз савдо мешавад. дӯстони азиз, нархи хона муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 18 мебошанд. фақат ватсапшон кор мекунад. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва хона алишам мешавад. дӯстони азиз, бо хона дар шаҳри Душанбе дар пушти цирк, наздикиҳои цирк. дӯстони азиз, марҳамат. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.